коргароне ки аз раисашон интиқом гирифтанд. инсонҳо хеле зудранҷ мебошанд. баъзан вақт раисашон чунон рафтор мекунад ки коргарон дар фикри интиқом гирифтан мешаванд. дар ин навор шумо якчанд намунаи оддии интиқом гирифтанро мебинед. аз майда кардани мерседес гирифта то шикастани ҳавопаймо, аз оташ задани мошини гаронбаҳо то сӯз кардани курсии раис хоҳед дид. то охири барнома бо мо бошед. навори имрӯза бениҳоят ҷолиб хоҳад буд. дар канали Некатоб обуна шавед, зангуларо пахш намоед, як лайки дигар ва мо роликро сар мекунем. рафтем. дӯстони азиз, чӣ гуна ки медонед, дар аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст ва ширкати 1x ба шумо имконияти беҳтаринро фавро меорад ки шумо дар ин бозиҳо мисол пул монда бурд кунед. ва ссилка ки дар комментария, ман аввалин комментария ки закрепит кардагием, дар ҳамонҷа ссилкаш мондагиаш шумо метавонед дароен регистратсия кунед, промокоди некара истифода барен ва шумо 5000 рубл бонус метиҳанд ва ина шумо метавонед дар депозити аввал истифода барен ва бурд кунед. шикастани ҳавопаймо. коргари фурудгоҳ баъд аз ин ки аз кор ронда шуд, як ҳавопайморо хароб кард. чунончи дида мешавад, барои ин коргар булдозери чуқуриканӣ беҳтарин асбоб барои интиқом гирифтан будааст. пас аз ин ба баъд раисони корхонаҳо бояд пеш аз додани калиди ин булдозерҳо ба касе хуб фикр кунанд, зеро ин мошинҳо ҳар чиро ки аз пешашон баромад ба хок яксон мекунанд. барои ҳамин бояд ба коргарон меҳрубонона муносибат кард. инҷо шумо саҳнаеро мебинед ки корманди асабӣ бели булдозерро ба пеши ҳавопаймо зада манзараи хандадориро ба миён овард. шумо дар бораи ин чӣ фикр доред? дар комментария нависед. ин коргар кори дуруст кард ё ин ки кори ғалат? ва мо роликро идома медиҳем. болгария. сохтмончони болгария аз раиси худ ин гуна интиқом гирифтанд. дар ин саҳна як бели гидравликӣ пурқувват истифода бурда шудааст. ин мошин барои бардоштани хоку масолеҳи сохтмонӣ, барои кандани замин ва ҳатто баъзан вақт барои вайрон кардани биноҳои кӯҳна истифода бурда мешавад. аммо ронандаи ин мошин шояд шавқи канда дошта бошад ки замоне ки раисашон бо суръат омада аз мошин фаромад ва ба сӯи онҳо дод зад, ронанда ба ҷои бардоштани миқдори хок бели мошинро ба болои мошини раис зад ва онро пурра хароб кард. худи раис бошад гурехт. ман забони болгариро намефаҳмам, аммо ҳатман раис суханони баде гуфтааст ки ронанда то ин дараҷа асабӣ шудааст. ронанда баъд аз ин кораш ронда шуд ва мошинро ба пушти мошини худ бор кард. раисаш хашмгин шуд, омаду бо санг ба сӯи ронанда мезад, аммо дар мошини пурқувват ҳеҷ таъсире намерасонд. зер кардани мерседеси раис. дар швейтсария як коргари норозӣ мерседеси раисашро зери булдозер кард. мувофиқи гуфтаҳои раис, маоши ин ронандаро надода будааст. ронанда дар як барномаи телевизионӣ ҳузур дошт ва ба хулосае омад ки аз фурсат истифода барад. дар натиҷа булдозерро ба болои мошини сафеди раис ки дар саҳни корхона қарор дошт ронд. ин мошини бузургро ки 110 тонна вазн дошт ба болои мошини раис ронд ки дар натиҷа ба раис 2 миллиону 500 ҳазор доллар зарар расид. ба андешаи шумо чӣ гуна муомила буд? ин мошин соли 1967 сохта шуда буд ки он замонҳо хеле нархи баланд дошт, аммо бинед ки ҳоло ҳам чароғҳои он хуб кор мекунад. мегзорем ба навори навбатӣ. ин мардро аз вазифаи роҳбарӣ яке аз машҳуртарин меҳмонхонаҳои дунё пеш карданд. сабаби пеш кардани ӯ аз кор маълум нест, аммо маълум аст ки ӯ аз ин кор хеле хашмгин шудааст. ба ҳамин хотир ӯ ба хулосае омадааст ки интиқом гирад. ӯ нақшаи ҳақиқиеро омода кардааст. ҳамлаи ӯ мисли кори Робин Гуд мебошад. ӯ ба системаи меҳмонхона дохил шуда нархи ҳуҷраҳоро тағйир дод. дар Ню-Йорк ҳар як ҳуҷрае ки нархи шабонаи он $499 арзиш дошт, тавассути ӯ ба $59 тағйир дода шуд. анбӯҳи зиёде аз мардум барои иҷораи ин ҳуҷраҳо саф кашиданд, то ҳуҷрае ба иҷора гирифта шаберо дар ин меҳмонхона ба сар баранд. кори ин корманд ба меҳмонхонаи мазкур $50,000 хисороти яъне зарар расонд, аммо корманд натавонист ки худро пинҳон созад. дар натиҷаи хеле зуд дастгир шуд.
ширкати Азиамаркет ба шумо дороҳои гиёҳиро тавсия менамояд. Равғани тиква барои хунукзадагӣ ва кирми рӯда, инчунин захми рӯда. Равғани усма Клеопатра барои баровардан ва бақувват кардани мӯи сар. Равғани хилба барои простатит ва барои хунукзадагии меъда ва рӯда. Самиунван барои фарбеҳ шудан. Аз 9 то 12 килограмм ин дору ба шумо вазн медиҳад. Креми Фрэнк то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз мекунад. Эпимедимная паста барои бақувват кардан ва дучан кардани қувваи мардонагӣ. Маск Колоквинт барои дармони дардҳои даст, по, миён, буғум, ракашӣ ва ғайраҳо. Миноксидил дору барои баровардани риш ва мӯи сар. Ин ва дигар дороҳои гиёҳиро шумо метавонед аз ширкати Азиамаркет дастрас намоед. Рақамҳо дар рӯи экран. майда кардани мошин. Корманде ки ба хотири пардохт нашудани музди меҳнаташон дар хашм шуданд ва мошини раиси худро ба партов табдил доданд. Ин саҳна ба филмҳо монанд аст. Ин мошин ки аз раисашон буд, чӣ қадар инсони бад будааст ки коргаронашонро ин гуна асабӣ кардааст. Мошине ки коргарон барои задан ба мошини раис дар ихтиёр доштанд, хеле боқувват буд ва инчунин маъно дорад ки мошини раис аллакай ба анбӯҳе аз оҳанпора табдил ёфтааст. Ин коргарон муҳокима карда шуданд. Дар натиҷа ба 14 моҳ ҳабс, яъне маҳкум карда шуданд ва бояд $60,000 ҳам ҷуғрон пулӣ бояд медоданд. Шояд ин коргарон фикр намекарданд ки кор ба ин ҷо расад. Беҳтар буд ки онҳо аз ин корашон фавран мерафтанду ва ба ин кор даст намезаданд. Хуб, шумо чӣ фикр доред? Мо бошад наворо идома медиҳем. корумор кардани утоқи корӣ. Замоне ки ин коргарро аз кор пеш карданд, ба хулосае омад ки интиқом гирад. Ба ҳамин хотир ӯ ин гуна утоқи кориашро торумор кард. Мисли бозиҳои компютерӣ, чеҳраашро пӯшондааст ки шинохта нашавад ва ба даст наяфтад. Баъд бо як чӯби дароз ҳамаи чизро нобуд кард ва аз утоқ баромада рафт. Нӯшокии раисро хуб бикӯб, шишаҳоро бишкан, мошини қаҳвахонаро фаромӯш накунӣ, телефонро ҳам нобуд соз. Хулоса ҳеҷ чизро обод нагзор. Барои шикастани миз беҳтар аст ки аз болғаи оҳанӣ истифода барӣ. Ин гуна кор зудтар ҳал мешавад. Билохира чизе намонд ва кор ҳал шуд. шӯхӣ кардан бо соҳибкор. Дар ин ҷо ба булдозер ё болға эҳтиёҷ нест. Аммо ҳамаи ин коргарон ба хулосае омаданд то ба раисашон шӯхӣ кунанд. Як рӯз раис ба кор дер кард, коргарон бошанд мошинҳои худро аз таваққуфгоҳ ба пушти корхона бурда, таваққуфгоҳро холӣ карданд. Худашон бошад ба корхона даромада аз тирезаҳо мунтазири омадани раис шуданд, то ин ки мошини раис аз дур дида шуд. Қатъан раис ба фикр хоҳад афтод ки чӣ гап шуда бошад. Оё таъдили умумӣ эълон шудааст ё имрӯз шабе асту ман фаромӯш кардам. Шояд ман коргаронро як рӯз ҷавоб додам. Ӯ таваққуф кард ва аз мошин фаромад. Чӣ фикре ба зеҳнаш омад ки табассум кард. Чун ба дохил даромад, дид ки ҳама чиз оддист. шикастани компютер. корфармои коргарро ба наздаш даъват кард, шояд ба ӯ гуфта бошад ки вақтҳои охир хуб кор накардааст ва ӯро аз кор пеш карданӣ шуд. Зан ҳарчанд мегуфт ки ба таври оддӣ кор карда истодаем, раис ба ӯ гӯш намедод, то ин ки раис аз утоқи кориаш баромад, то корманди дигареро даъват кунад. Ин зан ҳам аз фурсат истифода бурд ва ҳама чизро тагуру кард. Қаламҳои раисро ба дур партов, компютерашро шикаст ва онро мисли варақ ҳам аз ҳам ҷудо карда ба замин партов. Баъд онро дубора ба рӯи миз гузошту оромона ба ҷояш нишаст. Вақте раис баргашт, ин ҳолатро дид, пурсид ки чӣ гап аст. Зан гуфт, ман намедонам, шояд вируси компютер ин корро карда бошад. Албатта ки ин лаҳзаи бениҳоят хандадор аст ва ҳеҷ кас ба ин бовар намекунад. Ин коргар чӣ фикр кардааст дар ҳангоми ин амалро иҷро карда, ман намедонам. Агар шумо фаҳмида бошед мақсади ӯро, метавонед дар комментария фикрҳои худро бинависед ва бигӯед ки ӯро дастгир карданд ё ин ки не. оташ задани мошини раис. инҷо Русия аст. Дар инҷо интиқом гирифтан аз раис ба як машғулияти миллӣ табдил ёфтааст. Дар саҳна корманде хост то аз раисаш интиқом гирад. Барои ҳамин мошини гаронарзиши ӯро оташ зада худаш гурехт. дуду сиёҳи оташ бошад хеле баланд шуд. Касе хост ки бо истифода аз системаи оташхомӯшкунандагӣ ин оташро хомӯш кунад, аммо хуб кор накард. Сипас хост ки аз системаи аз ин бино истифода барад, аммо боз ҳам хуб кор накард. То ин ки оташнишонҳо расида омаданд ва оташро хомӯш карданд, аммо мошин аллакай сӯхта буд ва барои ин коргар як интиқоми ширине буд.
интиқом аз раиси фарбеҳ. ин як равиши оддист ки зуд истифода мешавад. истед як коргар раисашро чандон маҳқул намекард ва мехост ки аз ӯ интиқом гирад. ӯ коре накард, фақат ҳамаи мурувват яъне болтҳои курсиро кушод ва ҳамаи курсиро танҳо бо як болт нигоҳ медошт. раис омаду ба курсӣ нишаст ва қаҳваашро менӯшид, аммо замоне ки хост такя кунад рафту дигар барнагашт. гуфтан ҳам мумкин аст ки курсӣ аз фарбеҳи раис шикаста бошад. пас ҳоло бояд ӯ ба фикри реҷаи ғизояш бошад. ба фикри ман розӣ ҳастед ё не? ва мо наворро идома медиҳем. як корманди ин меҳмонхона ки дар Ливерпул қарор дорад, бо истифода аз булдозер толори меҳмонхонаро ин гуна вайрон кард. ин коргар бо ин кораш аз раисаш интиқом гирифт, зеро раис маоши ӯро ки $800 буд надодааст. ҳангоме ки соати кори тамом шуд, ин коргар аз фурсат истифода бурда булдозерро аз дари шишагӣ ба меҳмонхона дароварда ва мизҳову шишаҳоро майда кард. дӯстонаш ҳарчанд кӯшиш карданд, аммо пеши ӯро гирифтан натавонистанд. ҳоло соҳиби меҳмонхона шояд ёд гирифта бошад ки аз ин пас бо коргаронаш хуб рафтор кунад. хуб дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад, метавонед дар комментария фикру назариёти хешро бинависед. дар ин видео лайк бимонед, дар канали Некатоб обуна шавед ва то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.